бояд гуфт ки иқдоми мазкур дар заминаи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ шуда, он баҳри беҳтаршавии роҳҳои маҳаллӣ ва рушди деҳкадаҳо равона гардидааст. ҳоло чунин корҳои бунёдкорӣ дар рӯстоҳо аз ҷониби соҳибкорон ва ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ баҳри беҳтарсозии инфрасохтори маҳаллӣ бо суръат идома дорад. чунин иқдоми созанда дар ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан аз ҷониби оилаи Шафиевҳо амалӣ шуд. ин хонавода аз пасандози хоҷагии деҳқонӣ роҳҳои маҳаллии хешро дар ду марҳила бо масофаи 1 километр ва паҳнои 6 метр пурра мунфарш карданд. баҳри босифат гузарондани корҳои сохтмонӣ, техникаи роҳсозӣ ва мутахассисони бо таҷриба ҷалб шудааст, то ки сифати кор назаррас анҷом ёбад. бахшида ба 35 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан корҳои ободиро дар асоси нақша чорабиниҳо баррасӣ намуда истодааст. имрӯз аз тарафи оилаи Шафиевҳо ки тасмим гирифта буданд барои ободонии кишвар ҳиссаи худро гузоранд, дар яке аз кӯчаҳои деҳаи Баҳодурон ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан роҳро ба масофаи зиёда аз 500 метр асфалтпӯш намуда истодаанд. ба таъкиди сокинони маҳаллӣ давоми солҳои охир бо ташаббуси ин оилаи намунавӣ, ҷамоати деҳоти гулистон бо бунёди роҳу дигар иншооти ҷашнӣ ва насби даҳҳо симчоп равшаннамоии роҳҳо симои хешро дигар кардааст. сокинони маҳаллӣ аз иқдоми соҳибкор ҷонибдорӣ карда, кори ӯро аз беҳтарин рисолати ҷавонмардӣ донистанд. зеро солҳои пеш роҳҳои байни маҳалла фарсуда буданду худравҳо бо монеаҳо ин маконро убур мекарданд. дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз оилаи Шафиевҳо тасмим гирифтанд ки роҳи деҳаи Баҳодуронро дар масофаи 500 метр аз ҳисоби даромади хоҷагии деҳқони худ асфалтпӯш намуда истоданд ки ин марҳилаи дуюми асфалтпӯшкунии ин оила мебошад. оилаи Шафиевҳо яке аз оилаҳои намунавӣ ва оилаҳои беҳтарини ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Левакан ба шумор рафта, ҳар сола тасмим гирифта истоданд ки бахшида ба истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ободию хуррамгардонии ҷамоати деҳоти гулистон шаҳри Левакан саҳми арзандаи худро гузоранд. зимнан роҳбари хоҷагии деҳқонии Исмоили Шафӣ дар шаҳри Леваканд баҳри бунёди роҳҳо ва мунфаршнамоии он дар шаҳри Леваканд саҳми назаррас дошта, дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллӣ роҳҳои байни маҳаллаҳоро аз навсозӣ намуда истоданд. шаҳри Левакан дорои имкониятҳои муҳими сайёҳӣ мебошад ва бунёди чунин инфрасохтор метавонад ба рушди маҳал ва фароҳамории шароити хуби зиндагӣ мусоидат намояд.